Салом алейкум. Дарси навбатӣ бошад теоремаи Пифагор. Пифагор худаш кист? Аввал аз замин чӣ сар мекунем. Пифагор худаш як олиме будааст ки дар Юнони қадим зиндагӣ мекардааст. Хуб, философор будааст, бо математикам будааст. Мақсади намин дед ки 2-3 сол бозо, шуда аз 2000 сол бозо, номаш ҳолиам зинда аст ва дар таърих номаш мондагӣ аст. Анакунин теорема Пифагора мо дар ҳаёт чӣ истифода мебарем? Масалан бед фарз мекунем аввал ки шумо хона сохтасед, хона аввал фундамент рехтан дар кор, фундамент таҳпоя, яъне ки таҳпояи хона аввал сохтан дар кор. Хоб, таҳпояи хона ки месозед, ҳама вақт бояд кӯшиш мекунед ки кунҷи хона 90 градус шавад, кунҷаш рост шавад, яъне ки каж нашавад. Кунҷи каж даки дар кор. Барои ҳамин устоҳо вақте ки созанд, устоҳо чӣ истифода мебаранд? Устоҳо бисёри устоҳое ки навёдгир ҳастанд, ба фикр омад як чиз ба онҳо фаҳмонда дода шудагӣ аст ки шумо вақте ки якта секунҷаҳое ҳаст, секунҷа тарафош ба 3, 4, 5 баробар аст, секунҷаи росткунҷа. Вақте ки ҳамин тарафҳои секунҷа 3, 4, 5 мегиред, ҳамин кунҷаш ҳама вақт кунҷи рост ҳосил мешавад. Хуб, масалан фарз кардем, ана ин хонатон дарозиш 6 ба 7 дарозии хонатон, инам 6 мешавад, инам 7. Ба устоҳо мегиранд, чо мегиранд? Устоҳои навёдгир мегиранд, ҳаминҷа 3 метр то инҷа чен мекунанд, 4 метр анҷа чен мекунанд, якта диагонал мегиранд, инами диагонала баробари 5 мекунанд, баъд инҷа кунҷи рост ҳосил мешавад. Не ки дидосед ки ино калонша нагирифтосин. Се равно хатогӣ мешавад, вақте ки шумо агар дар Русия кор карда бошед, пули шумо наметиҳанд, барои ки тарафо дарозтар аст. Яъне ки ин се равно 3, 4, 5, яъне ки як қисми майдаша шумо гирифтосид, хатогӣ мешавад. Албатта барои ҳаминам пилотоне ки кам метиҳанд, ки маҷбур мешавед ки аз сар канеду кор аз сар кунед. Хуб, барои ҳаминам вале агар ки шумо математика дар мактаб назм мехондед, метавонед ки теорема Пифагора дар ҳаминҷа истифода баред. Теорема Пифагор чӣ мегӯяд? Теорема Пифагор мегӯяд ки дар секунҷаи росткунҷа суммаи ана ин мегем ина А мегем, ина Б мегем, ина С мегем. Ана ин дута катето, ана ин гипотенуза. С гипотенуза. Мегӯяд ки теорема Пифагор квадрати катето, квадрат плюс Б квадрат, квадрати ҳамино баробар аст ба квадрати гипотенуза баробари С квадрат. А квадрат плюс Б квадрат баробари С квадрат. Ана ин теорема Пифагор. Агар шумо лозим шавад ки шумо агар пурсида бошед барои чӣ хел мешавад, агар шумо хоҳед ки оно исбот кардатем, пас ба он нависед, мо метавонем ки барои шумо бо як видеои дигар созем. Хуб, исбот ва тавассути он видео теорема Пифагора исбот кунем. Хуб, ин акунин бед мебинем ки дар инҷа чӣ хел истифода мебарем теорема Пифагора. Хуб, ана акунин барои ин ки ана ин секунҷа, барои ин ки ана инҷа ба кунҷи рост ҳосил шавад, шумо значит ба шумо лозим мебиёд ки якта диагонал гузоред. Ин аввал дар дафтар мекашед. Дар дафтар ки кашидед, квадрати ҳамино баробари ана инҷа мисол С мегӯем. Ани диагоналз мезананд. Диагоналтун бояд баробар шавад ба 6 квадрат ҷамъи 7 квадрат. С квадрат, квадрати диагонал баробари 6 квадрат ҷамъи 7 квадрат. Диагоналтун мешавад баробар аст ба 9 азда 2. Яъне ки 9 азда 2 метр. 9 азда 2 метр диагоналтун баробар будааст. 9 азда 2 метр ба диагоналтун баробар будааст. Акун навистем. Анакун ина бо чӣ хел нишон метиҳед ки ина бо чӣ хел ина анакун сохтан дар кор. Хуб, устоҳо одатан чо мекунанд? Якта аввал як тарафи девора мегиред, як тарафи девора мемонед меистад, баъд анҷа як кас 1 метра мегирад, анҷас як каси дигар 1 метра мегирад. Ин одам 6 метр мебиёяд, ани одам метра мекашад. Дар куҷое ки 9 азда 2 метр, дар куҷое ки анами 9 азда 2 метру анин омадагиш 6 метр, дар куҷое ки ҳамино буранд, анамунҷа яъне ки кунҷи як кунҷи дигаретон будааст. Хуб, ин ҳамин кора бо устоҳо давом метиҳанд, бо якти дигар диагонали хелӣ мезананд, бо якти дигар диагонали ҳам хелӣ 9 азда 2 мешавад ба фикрам. Ин диагоналашам тарафу олиам 6 тараф аст, он диагоналашам 9 азда 2 мешавад. Баъд бо ҳамин ана як кунҷи дигареша мебед, ҳамаи кунҷотон 90 градусӣ мешавад. 90 градусӣ мешавад. Хуб, ана ин теорема Пифагор. Мо формулашам бо даҳо дар инҷо нависта мемонем то ки шумо ҳаётон набурад. А квадрат хуб ин намегирад, ҳалиш мекунем.
خب a kvadrat plus b kvadrat برابر c kvadrat. Kvadrati kateto, kvadrati kateto, با kvadrati summa kvadrati kateto با kvadrati hipotenuza برابر است. این بود تئورم پیثاگور. خب امیدوارم که برای شما فهمو بود. اگر اون چیز نفهمو شد خب پس با ما نویسید و ما کوشش میکنیم که در درس آینده با بسیارتر با شما اونها رو فهمونیم. خب تا دیدار آینده.